бисмиллоҳи роҳмони роҳим. Салому алайкум бародарони азиз. Хушомадем ба шаҳри Кӯлоб. Дарозаи Кӯлобай мо хушомадем. Мо то ҳами Кӯлоба меҳмондорида мақсад шаҳру ободида гап надорем. иншоалло ака Кӯлоб медорем мебинем. нафароне ки аз шаҳри Кӯлоб аст, дар ғарибӣ аст, шеруми нари Кӯлоб, намо ба ватани шумо, ба зодгоҳи шумо, ба қишлоқу ноҳияҳои шаҳру кӯчаҳои шумо иншоалло ки медарем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Бар рӯи мо роҳи сафед. Шумо наворҳоро ба рафиқон дӯстони худ фаромӯш накунед ки бояд паҳн кунед. Салом дӯстони азиз, ина мо дар назди навиштаҷоти шаҳри Кӯлоб. I dil Кӯлоб, I love Кӯлоб, яъне Кӯлоб барои мо маъқул аст. Кӯлоб яке аз шаҳрҳои беҳтарин ва зеботарин ва қадимтарини давлати Тоҷикистон мебошад. алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба Кӯлоб. ин овози мо қадди кӯдако дар Кӯлобем расидем. бародарони Кӯлоб наворҳои беҳтаринро интизор шавем.